раҳмон боз ба ҳаҷ ва умра нигарон шуд. ҷаласаи сарони кишварҳои аъзоёни созмони ҳамкориҳои Шонхой. тоҷикистон маводҳои ғизоӣ арзон хоҳад шуд? дар оилааш мушкилӣ надорад? рӯзи 27 июн эмомалӣ раҳмон дар паёми шодбошӣ ба муносибати ҷашни Иди Қурбон аз ҳодисаҳои такрории зиёрати оромгоҳҳои ислом аз тарафи сокинони кишвар, ки ба гуфтаи ӯ зиёдаравӣ ва худнамоӣ аст, интиқод кард. зиёрати хонаи худо ба як нав мусобиқаи оилавӣ табдил ёфтааст ва мардум борҳо ба ҳаҷи умра ва ё ҳаҷи хурд мераванд, гуфт ӯ. алаҳмирад домловай кунед, сарварӣ кунед, фаҳмонед мардума. дар баробари ин худи раҳмон низ бо як маротиба сафари ҳаҷ маҳдуд нашуд. дафтари матбуоти раисҷумҳур дар авоили моҳи июн хабар дода буд, ки раисҷумҳур 4 бор ба ҳаҷ рафта 2 бор вориди Каъба шудааст. ёдрас мекунем, ин бори аввал нест, ки мақомоти Тоҷикистон аз афзоиши талаботи сокинон ба ҳаҷ интиқод мекунад. абдуғаффор Юсуфов, сардори шӯъбаи равобити байналмилалӣ ва ташкили ҳаҷи кумитаи дин, дар мақолаи худ дар маҷаллаи Дин ва ҷомеа навиштааст, ки баъзеҳо танҳо барои мақоми ҳоҷиро ба даст овардан ва худро аз шаҳрвандони дигар болотар эҳсос кардан ба зиёрати ҳаҷ мераванд. илова бар ин режим барои анҷом додани нахустин маросими ҳаҷ маҳдудият ҷорӣ кард. аввал дар соли 2010 сафари ҳаҷ барои афроди то 18 сола мамнӯъ шуд. пас аз чанд сол маҳдудияти сину сол то 35 солагӣ бардошта шуд ва ниҳоят дар соли 2017 зиёрати ҳаҷ барои афроди то 40 сола мамнӯъ гардид. дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, чун солҳои қабли, имсол ҳам шахсони то 40 сола аз Тоҷикистон наметавонанд ба сафари ҳаҷ ба маросими ҳаҷ сафар баргарданд. қобили зикр аст, ки раҳмон ба ҷои адои ҳаҷ аз аҳолӣ талаб дорад, ки пасандозҳои худро ба корҳои хайрия сарф кунанд ва бо ин васила масъулияти бевоситаи худро бар дӯши сокинони кишвар бор мекунад. ба мардуми Тоҷикистон муроҷиат мекунам, ки хоҳиши адои ҳаҷро ба оромгоҳҳои дини ислом, махсусан онҳое, ки мехоҳанд бори дуюм ё сеюм ин маросимро дар шароити бӯҳронӣ адо кунанд, пасандозҳои худро барои оилаҳои ниёзманд, бартарафсозии оқибатҳои офатҳои табиӣ ва ё барои ободии кишвар сарф намоянд, гуфта буд раҳмон моҳи июни соли 2009 зимни мулоқот бо зиёраткунандагони ҳаҷ аз вилояти Суғд. Президент обещал, что я помогу, так и я остался без жилья. рӯзи 4 июл нишасти навбатии созмони ҳамкориҳои Шонхой тариқи онлайн таҳти раёсати сарвазири Ҳиндустон Нарендра Моди баргузор шуд. дар ҷаласаи мазкур раисҷумҳури Русия Владимир Путин, раиси ҷумҳурии мардуми Чин Си Ҷинпин, нахуст вазири Покистон Шаҳбоз Шариф ва сарони 4 кишварҳои Осиёи Марказӣ ширкат варзиданд. дар ҳамоиши мазкур раисҷумҳури Эрон Иброҳим Раисӣ низ ширкат дошт. дар натиҷаи ин нишаст Эрон ба узвияти созмони ҳамкориҳои Шонхой ба унвони узви доимии ин созмон пазируфта шуд. дар ин ҳамоиш эъломияи муштараки Деҳлии нав қабул гардид, ки бар асоси он Қазоқистон, Қирғизистон, Покистон, Русия, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон аз ташаббуси сармоягузорӣ ва тиҷоратии Чин як камарбанд як роҳ пуштибонӣ мекунанд. ҳиндустон, ки маъмулан мухолифи Чин буд, интизор меравад аз пуштибонии лоиҳаи як камарбанд як роҳ ва ҳамчунин аз имзои стратегияи рушди иқтисодии созмони ҳамкориҳои Шонхой барои давраи то соли 2030 даст кашид. чунин қарори Ҳиндустон бо сабаби дар нусхаи матн истинодҳои аз ҳад зиёд ба ташаббусҳои дипломатии чинӣ ва ғояҳои сиёсии Чин, ки муҳимтарин лоиҳаҳои сиёсии раиси ҷумҳурии мардуми Чин Си Ҷинпинро инъикос мекарданд, ба монанди ташаббуси глобалии рушд вуҷуд доштааст. президенти Қазоқистон Қосим Ҷомарт Тоқаев аз он изҳори таассуф кард, ки дар созмони ҳамкориҳои Шонхой механизми маблағгузории барномаҳои иқтисодӣ вуҷуд надорад. Следует признать, что за более чем 20 лет не удалось реализовать ни одного крупного экономического проекта именно под эгидой ШОС. Поэтому предлагаю поручить Совету глав правительств рассмотреть возможность создания совместного инвестиционного фонда. изҳор дошт раисҷумҳури Қазоқистон. фикри Тоқаевро Содир Ҷабборов дастгирӣ намуд. Достойно сожаления, что в течение длительного времени мы не продвинулись
в решении одного из наиболее важных, на наш взгляд, вопросов торгово-экономической составляющей нашей организации. ёдрас бояд кард ки нишасти сарони созмони ҳамкориҳои шонҳой 2 ҳафта пас аз сафари давлатии нахуст-вазири Ҳиндустон Нарендра Модӣ ба Вашингтон баргузор гардид, ки дар пайи он раиси ҷумҳури Амрико Ҷо Байден Ҳиндустонро яке аз шарикони наздиктарини амрикоиҳо дар ҷаҳон номид. палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон ба қонун дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2023 тағйирот ворид кард, ки тибқи он корхонаҳои воҳиди давлатии истеҳсол, харид, нигоҳдорӣ ва фурӯши молҳои зарурӣ дар шаҳри Душанбе аз пардохти андоз аз арзиши иловашуда ба андозаи 50% ва пурра аз пардохти боҷи гумрукӣ озод карда мешавад. Хабар медиҳад нашрияи Азия Плюс. мо дар солҳои пешин якчанд корхонаҳо ширкатҳоро аз андозбандии пардохтҳо озод кардем. қаблан имтиёзҳо нисбат ба воридоти колоҳо аз кишварҳое ки созишномаи тиҷорати озоди иттиҳоди давлатии мустақилро имзо карданд амал мекард. тағйироти нав озодшавӣ аз пардохт барои колоҳои зарурӣ аз тамоми кишварҳое ки ворид мешаванд пешбинӣ шудааст. бо ворид намудани тағйироти мазкур ба қонун имкон пайдо мешавад ки нархи колову маҳсулот дар бозор танзим гардида, захираи маводи ғизоии асосӣ ва ҳаҷми воридоти орд, равғани растанӣ, шакар ва дигар маводи зарурӣ дар бозор ба миқдори зарурӣ таъмин хоҳад шуд, изҳор намуд муовини вазири молия Сарвар Қурбониён. нозирон қайд мекунанд ки нияти аслии мақомот метавонад аз эъломияҳои расмӣ фарқ кунад, зеро дар Тоҷикистон имтиёзҳои андозу гумрукӣ маъмулан танҳо ба корхонаҳои марбут ба клани раисҷумҳур дода мешавад, ки ин ба онҳо имкон медиҳад аз ҳисоби сарфаи андоз ва пардохтҳои гумрукӣ фоида ба даст оранд. ба тариқи мисол дар моҳи сентябри соли 2021 ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуд Мармарӣ ба муддати 7 сол аз пардохти андоз озод шуд, ки ба гуфтаи Радиои Озодӣ онро афроди наздик ба Рустами Эмомалӣ раҳбарӣ мекунад. моҳи марти соли 2017 ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуд Амирӣ, ки ба Зарифбек Давлатов домоди Эмомалӣ Раҳмон тааллуқ дошт, барои 10 сол аз пардохти андоз озод гардида буд. ҳамчунин корхонаҳои муштаракии тоҷикиву чинӣ Хуаксин Ғаюр Семент ва Хуаксин Ғаюр Индастриал, ки ба Акбар Ғуломов, писари Асадулло Ғуломов, муовини собиқи нахуст-вазир мутааллиқ буданд, қаблан аз пардохти андоз ва боҷи гумрукӣ озод гардиданд. 20 миллион доллари амрикоиро дар бар мегирад, ки аз ин модда 4,5 миллионо ҳозир бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ ва маҷлиси олӣ 4,5 миллионашо ба мо кӯмак карданд.